салому алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хунаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хунаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем. рекламаш без сум аст. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ, сехонага квартира дар 14 этаж қарор дорад. 73 метр квадрат нархаш бошад. 220 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дом 15 этажа мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ, яккомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хонаро 100% ремонт карда дар дастон метиҳанд, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар ноҳияи фархор, 5 сотиқ замин, 3 дар хона, 2 хона аш ремонт дорад. барои зиндагӣ кардан тайёр. як хонаи дигараш бошад, ремонт надорад. об свет ҳаст. нархаш бошад 65 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар ноҳияи файзобод, 15 сотиқ замин, 2 дар хона, кухни, баня, ҳоҷатхона. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ремонти хуб дорад. гирди хона маҳкам кардагӣ бо семент блок. дарвозаи фасон дорад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. хона дар ҷои беҳтарин аст. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, дар наздикии китобозор, яккомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, райони шелкокомбина, дукомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 63 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 13 микрорайон, дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, 46 микрорайон, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, жилмастӣ, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад.
об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саатфоизаи квартира ремонташ кӯҳна мебошад, яъне ремонт надорад. Харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.